Ҳама ҳамин корҳое, ки имрӯз мо карда истодаем, калонсолон, барои шумо аст, барои шумо, наврасону кӯдакону ҷавонони имрӯза. Шумо ин ватан ва ин давлати маҳбубро соҳибӣ карданатон, шумо ҳифз карданатон, шумо бунёд карданатон. А барои ин чӣ дар кор? Савод дар кор, миллати босавод дар кор, касб дар кор, ҳунар дар кор, ихтироъкор дар кор, муҳандис дар кор, меъмор дар кор, олиму донишманд дар кор.